السلام عليكم ورحمة الله. салом ва раҳмати аллоҳ бар шумо бод. мушкилоти асосии қурайшиён дар он буд ки хоҳиши интиқомгирии чашмонашонро кӯр карда буд. онҳо ҳамеша дар андешаи он буданд ки чӣ гуна хашму кинаи худро болои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва саҳобагонашон хориҷ кунанд. чунон ки пештар зикр кардем, қабилаҳои удал ва қарра ду саҳобаи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳубайб ибни адӣ ва зайд ибни дасинаро ба қурайшиён супориданд. қурайшиён ба онҳо барои ҳар як асир аз 50 то 100 динор пардохт карданд. маблағи хеле калон дар он замон, бахусус барои қабилаҳои удал ва қарра. қурайшиён бошанд бо ин кор имконият ёфтанд то қаҳру ғазаби худро барои кушташудаҳояшон аз ин ду саҳобӣ бигиранд. аммо фаро расидани моҳҳои ҳаром сабаб шуд ки иҷрои ҳукми қатли асирон ба таъхир афтад. онҳо дар ҳамин фосила дар Макка ҷой дода шуданд то баъд аз анҷоми моҳҳои ҳаром қатл карда шаванд. чунин буд тақдири илоҳӣ. ҳубайб дар хонаи як зани сокини Макка ҷой дода шуд ва Зайд асири Сафон ибни Умайя гардид ки ӯро дар хонаи ғуломи озод кардаи худ ҷойгир кард. хабар марбут ба ахлоқи нек ва рафтори шоистаи ин ду асир дар байни мардуми Макка паҳн шуд, зеро ҳама аз онҳо пурсон мешуданд ва ба онҳо таваҷҷӯҳ мекарданд. ҳубайб ва Зайд дар интизори марг буданд. бо вуҷуди ин мардум мешуниданд ки онҳо оромиш ба сар мебаранд, истироҳат мекунанд, пурсабру сокинанд, вақти худро ба намозу рӯза мегузаронанд, бо хештан ифтихор доранд, бо иззат ва устуворӣ зиндагӣ мекунанд, чунон ки гӯё ба сӯи комёбӣ рағбат доранд. ин рафтор комилан мухолифи тафаккури қурайшиён буд ки маргро поёни тамоми амалҳо ва ҳамаи чиз медонистанд, зеро онҳо бовар доштанд ки ҳаёти аввал ҳаёти охирин аст. дар бораи зиндагии асоратии ин ду саҳобӣ, хусусан дар бораи ҳубайб ибни адӣ ривоятҳо ва ҳадисҳо зиёданд. масалан, ӯ аз он зане ки дар хонааш зиндонӣ буд хоҳиш кард: вақти замони қатл наздик мешавад, маро огоҳ кун. як рӯз қабл аз қатл он зан ба ӯ гуфт: фардо мардум берун аз шаҳр мешаванд то дар қатли ту иштирок кунанд. он гоҳ ҳубайб аз ӯ хоҳиш кард ки барои тартиб додани тан ва омодагӣ барои марг ба ӯ як теғ барои тарош биёрад. зан теғро ба писараш дод то онро ба дасти ҳубайб расонад. пас аз он зан нақл мекард: вақте ки ман теғро ба писарам додам, ногаҳон дарк кардам ки ӯро ба хатар рӯбарӯ кардам. агар ҳубайб он теғро гирифта ӯро мекушт, метавонист бигӯяд: марде бар ивази мард, ман якеро аз шумо барои худ қатл кардам. бо тарсу изтироб ба сӯи писарам давидам ва дидам ки ҳубайб дасташро доштааст. ӯ ба ман нигариста гуфт: модари ту зани далер будааст. ӯ ҳатто андеша накард ки ман метавонам барои худ интиқом гирам. он зан гуфт: мо бо ту аҳд баста будем ки ростқавл бошем. ман теғро ба ту бо умеди аҳде ки миёни мо буд додам. ҳубайб ба ӯ посух дод: мо мусалмонон аҳдҳоро намешиканем ва ман ҳаргиз хиёнат намекунам, ва дасти писари занро раҳо кард. ин ва дигар хабарҳо дар тамоми Макка паҳн шуданд. бояд дарк кард ки на ҳамаи сокинони Макка мисли Абу Ҷаҳл, Абу Лаҳаб, Абу Суфён ва дигар душманони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ашроф ва болонишини шаҳр буданд. дар Макка мардуми оддӣ низ буданд, аз қабили ғуломон, аъзои қабилаҳо ва кланҳои хурде ки дар шаҳр муқимӣ шуда буданд. аммо аз сӯи роҳбарони мағрури Макка норозӣ буданд, ба сабаби таҳқиршавӣ аз рӯи нажод ва қавм, ба сабаби он ки сарватро танҳо барои худ гирифта, дигаронро бо рӯзии андаке вомегузоштанд. албатта вақте ду мусалмон, нафароне ки ошкоро бо ашрофи Макка мубориза мебурданд, асир шуданд, ин барои мардуми оддӣ хеле ҷолиб буд, зеро мардум кӯр нестанд. пешвоёни Макка мехостанд мусалмононро дар чашми мардум паст ва таҳқир кунанд, аммо натиҷаи комилан баръакс ба даст омад. аз ҷумла он зане ки ҳубайб дар хонааш зиндонӣ буд, баъдтар исломро пазируфта нақл кард: як рӯз ба назди ӯ даромадам то бубинам дар чӣ ҳол аст. дидам ки ӯ дар дасташ як шадаи ангур дошт ва онро мехӯрд. ин дар фасле буд ки ангур ҳанӯз нарасида буд. ҳеҷ кас дар Макка ангур надошт. ба ҳар ҳол ҳамаи ин рӯйдодҳо ва он чи баъд аз он бо асирон рух дод дар байни мардум паҳн мешуд ва таъсири амиқи эҳсосӣ ба сокинони Макка мегузошт. ҳамин тавр ду асирро барои қатл аз шаҳр берун бурданд, зеро қурайшиён бар асоси суннати қадимии худ ҳеҷ гоҳ қатлро дар дохили Макка ки минтақаи ҳарам ба шумор мерафт анҷом намедоданд. рӯзи қатлро рӯзи ид қарор доданд.
ҳамаи мардуми шаҳр, занон, кӯдакон, ғуломон, озодшудаҳо, сарварон ва ашрофони Макка ҷамъ шуданд, то дар қатли онҳо ҳузур ёбанд. ба тафаккури қурайшиён диққат диҳед. чӣ қадар маҳдуд ва пасту аҷиб буд. бо тӯдаи бузурге аз шаҳр берун мераванд, ба сӯи саҳнае ки онро ҷашнвор нишон медиҳанд. дар ҳоле ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар саросари нимҷазираи араб гурӯҳҳои ҷангиро мефиристанд, ба ин қабила ҳамла мекунанд, ба он қабила фишор меоранд. қурайшиён бо хурсандӣ ва шиёру савдо ба сӯи саҳнаи қатли ду саҳобаи бегуноҳ мераванд, то онҳоро ба сутунҳо баста хашму кинаи худро берун кунанд. нигоҳ кунед ки онҳо то куҷо ахлоқан суқут карда буданд, чӣ гуна пурра дар фасод ғутида буданд. бо ин қатли намоишӣ мехостанд собит кунанд ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам натавонист ёронашро наҷот диҳад. вақти ҳубайб ва зайдро ба макони қатл бурданд, қурайшиён аз онҳо пурсиданд: мехостед ҳоло дар миёни аҳли хонадонатон бо амният бошед ва муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба ҷои шумо бошад? ошкор бигӯед ки аз ислом ва муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам рӯй гардонидаед. мо шуморо раҳоӣ мекунем. аммо онҳо рӯй нагардонданд ва гуфтанд: қасам ба Аллоҳ, мо намехоҳем ки дар амон бошем дар миёни хонадон ва фарзандонамон, вале муҳаммад дар душворӣ бошад. пас аз он бо овози баланд Аллоҳро ситоиш карданд ва ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам салавот фиристоданд. сипас ҳубайб хоҳиш кард ки иҷозат диҳанд то 2 ракат намоз гузорад. ӯ зуд 2 ракат намоз гузошт, намозе ки баъдан бо номи суннати қатл машҳур шуд. вақте пурсиданд: чаро ин қадар шитоб кардӣ? ӯ посух дод: намехоҳам шумо гумон баред ки ман аз марг метарсам. онҳо ба сутун баста шуда қатл гардиданд. бешубҳа ин ҳодиса мусалмононро сахт андӯҳгин кард, аммо қаҳрамонии ин ду саҳобӣ зарбаи сахт ба обрӯи қурайшиён зад. дар он рӯзҳо бисёре аз мардум фарқи миёни сарварони Макка ва мусалмононро бо чашми худ диданд. натоиҷи ин рӯйдод ба зудӣ ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам кӯмак хоҳад кард, то дар миёни мардуми оддии Макка, фақирон ва ниёзмандон ки онҳоро аҳобиш меномиданд, маҳбубият ба даст орад. акнун бармегардем ба тасвири умумии рӯйдодҳо. асир гирифтани ду гурӯҳи даъватгарони исломӣ ва қатли онҳо мусалмонони Мадинаро сахт андӯҳгин кард. ҳамзамон дар дохили Мадина хатари дигар зуҳур кард. қабилаи яҳудии Бани Назир бо дидани заъфи мусалмонон имконияте ёфт, то аз зери ҳукумати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам халос ёбанд ва ӯро ба қатл расонанд. онҳо барои иҷрои ин нақша тайёрии ҷиддӣ диданд. ин қисса бисёр ҳайратангез аст. вақти Амр ибни Умайяи Замрӣ ҳодисаи хунини назди чашмаи Биър Маъунаро дид ва ҷасади 40 ё 70 нафар аз ёрони паёмбарро дар он ҷо мурда ёфт, ба Мадина баргашт, то паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаламро аз ин фоҷиа хабар диҳад. дар роҳ бо 2 мард вохӯрд ва пурсид ки онҳо аз кадом қабилаанд. онҳо посух доданд: мо аз қабилаи Бани Омир ҳастем. Амр намедонист ки ин қабила дар қатли даъватгарони исломӣ даст надошт. шаб мунтазир шуд, то онҳо бихобанд ва ҳар дуяшонро ба хотири кушташудагон дар назди чашмаи Биър Маъуна ба қатл расонид. агар Бани Омир душман мебуд, амали Амр дуруст арзёбӣ мешуд. вале вақте ба назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам рафт ва ҳодисаро баён кард, паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам сахт хашмгин шуданд ва фармуданд: ин ду мард вақте аз Мадина мегузаштанд, ман ба онҳо амонӣ дода будам, ман ба онҳо паноҳ дода будам, вале ту онҳоро қатл кардӣ. қасам ба Аллоҳ, акнун ман ҳатман барои онҳо фидя хоҳам дод. аҷибтар аз ҳама дар ин қисса он аст ки Омир ибни Туфайл, ҳамон ҷоҳили ҷинояткор ки даъватгарони исломиро ба қатл расонида буд, намояндаро назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам фиристод ва гуфт: эй Муҳаммад, 2 нафар аз мардони қабилаи моро қатл кардӣ, дар ҳоле ки ба онҳо амонӣ дода будӣ. ҳоло ту муваззаф ҳастӣ ки барои онҳо фидя диҳӣ. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам посух доданд: ин ҳақ аст ва шумо дар талаби худ ҳақ доред. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам хашм накарданд ва нагуфтанд: шумо лоиқи аҳд нестед. баръакс, эшон ҳаққи онҳоро дар ҳамин масъала ба расмият шинохтанд ва фидяро пазируфтанд. ин воқеа дар сирати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам намунаи адолати комил аст, ҳатто дар вазъияти бисёр душвор. барои ҷамъоварии маблағи фидя паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба қабилаи сарватманди яҳудии Бани Назир муроҷиат карданд, то ба эшон қарз диҳанд.
бо ҳамин мақсад худашон шахсан ба назди онҳо рафтанд. бани назир медонистанд ки мусалмонон дар ҳолати танг қарор доранд ва бо дидани он ки худи паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба назди онҳо омадааст, инро фурсати муносиб барои қатли эшон донистанд. онҳо сангеро омода карданд то аз болои девор ба сари муборакашон ҳавола диҳанд. вале паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз нақшаи онҳо бохабар шуда зуд ба Мадина баргаштанд. дар ҳамин вақт мусалмонон фурсат ёфтанд то қабилаи бани назирро аз шаҳр берун кунанд. ин кор ҳамзамон зарбаи сахти дуввум ба мунофиқони Мадина мебуд ки ба ҳузури яҳудиён дар шаҳр такя мекарданд. абдуллоҳ ибни убай ибни салул, роҳбари мунофиқон ки ҳамеша барои паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мушкил эҷод мекард, намехост як қабилаи дигар аз яҳудиёнро дар Мадина аз даст диҳад ва ба ҳамин хотир талош кард ки бани назир дар Мадина бимонад. ӯ ба онҳо ваъда дод: дар хонаҳо ва қалъаҳоятон бимонед. ман бо 2000 нафар аз қавми худ ва дигар арабҳо ба ёрии шумо меоям. онҳо ба қалъаҳоятон ворид мешаванд ва ҳама то охирин нафарашон кушта мешаванд, пеш аз он ки душман ба шумо бирасад. ӯ дурӯғ гуфт, зеро ягон нерӯ надошт. яҳудиён ба ӯ бовар карданд ва шартҳои паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалламро ки чунин буд: шумо бо амният қалъаҳоятонро тарк мекунед ва тамоми дороиятонро бо худ мебаред. заминҳоятон барои худатон мемонад. метавонед биёед кор кунед ва ҳосил гиред, чун пештара. вале онҳо ин пешниҳодро рад карданд. пас паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро зери муҳосира гирифтанд, муҳосирае ки 10 рӯз идома кард. абдуллоҳ ибни убай бошад онҳоро бе ягон кӯмак танҳо гузошт. сарвари бани назир ҳуяй ибни ахтоб ҳарчанд донишманди яҳудӣ буд, аммо мисли абу ҷаҳл шахси дурандеш набуд. вақти аксари бузургони қабила мегуфтанд: мубориза бо муҳаммад мантиқан нодуруст аст, биёед шартҳояшро бипазирем. ҳуяй ибни ахтоб баръакс бар шиддат додани низоъ пофишорӣ мекард. аммо вақте ки бани назир дар муҳосираи воқеӣ қарор гирифтанд ва фаҳмиданд ки кӯмаке ба онҳо намерасад, ба қарори паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам розӣ шуда гуфтанд: эй муҳаммад, мо ба шартҳои ту розӣ ҳастем. вале паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам посух доданд: на, он шартҳо пеш аз ҷанг буд, акнун шартҳо дигар шудаанд. шумо ҳамоно метавонед бо амният Мадинаро тарк кунед, вале танҳо бо он чӣ ки бар шутурон бор карда метавонед. хонаҳо, силоҳ ва заминҳоятон барои мо мемонад. онҳо 600 шутур киро карданд ва ҳар чӣ метавонистанд бар онҳо бор карданд. занони яҳудиён тамоми зеру зевар ва либосҳои зеборо ба бар карданд. мардҳо бо задани даф ва бо шакли ҷашнвора шаҳрро тарк карданд, то нишон диҳанд ки аз хориҷшавӣ андӯҳгин нестанд ва ҳамоно нерӯманданд. аммо ин ҳама як намоиши зоҳирӣ буд, зеро дар асл қабилаи пурнуфузи бани назир хонаҳо, қалъаҳо, силоҳ ва заминҳои худро аз даст доданд. ҳамаи он ба дасти мусалмонон гузашт. аммо манфиати боз ҳам бузургтар дар он буд ки боз як гурӯҳи дигар аз ҳампаймонҳои абдуллоҳ ибни убай Мадинаро тарк карданд ва ҳамин тавр мақому нуфузи мунофиқон боз ҳам заиф гардид. мунофиқон дарк карданд ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам рӯз аз рӯз нерӯмандтар мешавад ва вақте ки дигар аз нуфузи онҳо чизе боқӣ намемонад, навбати худи онҳо мерасад, то барои кирдорҳояшон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. пас аз ҷанги Уҳуд паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ду дастаи ҷангиро бидуни иштироки шахсӣ ба заминҳои қабилаҳои Ғатафон ва бани Сулайм фиристоданд. баъд аз он бани Назир аз Мадина хориҷ карда шуд. баъдан паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як иқдоми дигареро анҷом доданд ки ба тавонманди низомии мусалмонон такони ҷиддӣ бахшид ва ман мехоҳам махсусан таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳамин масъала ҷалб кунам. чунон ки гуфтем, дар ҷанги Уҳуд мусалмонон шутур зиёд доштанд, аммо теъдоди аспҳояшон кам буд, аз 3 то 5 адад. паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз фоҷиаи Уҳуд дарс гирифтанд ва барои худ як аспи ҷангии шахсӣ харидорӣ намуданд. сипас аз Абу Бакр, Умар, Усмон, Алӣ, Абдураҳмон ибни Авф ва Зубайр талаб карданд ки ҳар кадоми онҳо низ барои худ аспи ҷангӣ бихаранд. яъне паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва барҷастатарин саҳобагонашон соҳиби асп шуданд ва бо ҳамин амали худ барои дигар мусалмонон намуна гузоштанд ва онҳоро ба харидории асп ташвиқ намуданд. савол ба миён меояд: чаро маҳз асп? зеро дар ҷанги Уҳуд маҳз аспсаворон буданд ки ба мусалмонон зарбаи сахт расонданд. асп ҳамчун силоҳи ҳамлаовар нақши ҳалкунанда дошт. паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам инро дарк карданд ва хостанд ки ҳар як мусалмони Мадина то ҷое ки имконият дорад соҳиби асп гардад.
бо гузашти як сол аз ҷанги уҳуд соли душвориҳо ва талафот ба поён расид ва вақти ваъдаи ҷанги дуввум дар Бадр фаро расид. чуноне ки пештар гуфтем, Абу Суфьён иштибоҳи бузурги стратегӣ анҷом дод. дар рӯзи ҷанги уҳуд ба наздикии кӯҳ омада бо такаббурӣ нидо кард: эй Муҳаммад, мо ба шумо ваъда медиҳем ки пас аз як сол дар Бадр омада бо шумо ҷанг хоҳем кард. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам он вақт даъвати ӯро пазируфтанд ва розӣ шуданд ки ба Бадр тайёрӣ бинанд. ин ваъдаи ахмақонаи Абу Суфьён дар ниҳоят боис мешавад ки обрӯи мусалмонон пурра барқарор гардад ва нуфузи давлати исломӣ дубора дар минтақа пойдор шавад. пас аз ин ҳамаи қабилаҳои араб бо Мадина ҳисоб хоҳанд кард. мусалмонон ба омодагӣ барои ҷанг оғоз карданд. бозгашта ба масъалаҳои аспҳои ҷангӣ, лозим аст зикр кунем ки мусалмонон барои Бадр аллакай 10 сар асп омода карда буданд, дар муқоиса бо 3 аспе ки дар Уҳуд доштанд. баъдан замоне хоҳад расид ки баъд аз ҷанги Хандақ Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васалам ба мусалмонон амр хоҳанд кард ки ба таври оммавӣ аспҳои ҷангии арабиро аз минтақаи Наҷд харидорӣ кунанд, дар Мадина парвариш намоянд ва ҷавононро ба аспсаворӣ таълим диҳанд. зеро пас аз он мусалмонон бояд ба ҳамлаи густурда бар қабилаҳои нимҷазираи араб омода мешуданд. ин ҳама пас аз ҷанги Хандақ рӯй медиҳад ки мо дар бораи он дертар суҳбат хоҳем кард. биёед ба таърихи ваъдашудаи ҷанги дуввуми Бадр баргардем. вақти ҷанг наздик мешуд ва мусалмонон омодагӣ медиданд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам зери парчами худ 1500 нафар аз саҳобагонро ҷамъ карданд. аммо пеш аз он ки ба сӯи Бадр ҳаракат кунанд, амнияти Мадинаро аз ҳар тараф омода намуданд. эшон пешакӣ гурӯҳҳои аз мусалмононро ба ҳамлаҳои диверсионӣ ба қабилаҳои гуногун фиристоданд, то ба ақвоми бодиянишин имкон надиҳанд ки дар вақти холӣ мондани Мадина ҳангоми баромадани лашкари исломӣ ба шаҳр ҳамла кунанд. агар пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам қабл аз он ба қабилаҳои бодиянишин тарс ворид намекарданд, бешак эҳтимол дошт ки онҳо аз фурсати набудани артиш дар Мадина истифода бурда ба он ҳамла мекарданд. пас аз он ки онҳоро тарсонданд, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам лашкарро ҷамъ карда дар вақти ваъдашуда ба сӯи Бадр раҳсипор шуданд. ин воқеа дар фасли иттифоқ афтод ки арабҳои сафаркунанда то тақрибан рӯзи 8 моҳи Зулқаъда ба он ҷо меомаданд, молу коло мефурӯхтанду мехариданд ва сипас ба роҳашон идома медоданд. Абу Суфьён ваъда дода буд ки дар ҳамин вақт ба Бадр хоҳад омад ва барои ҷанг омода хоҳад буд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам даъватро пазируфтанд ва лашкари иборат аз 1500 нафар омода карданд, 2 баробар бештар аз теъдоди мусалмонон дар ҷанги Уҳуд. гурӯҳи махсусе аз 10 нафар савораи омӯзишдида низ омода шуда буд. саҳобаҳо бо силоҳу таҷҳизоти босифат мусаллаҳ буданд. силоҳҳое ки аз қабилаи яҳудӣ Бани Назир ба дасти мусалмонон афтода буд, зеро онҳо бар асоси шартномаи хориҷ шудан аз Мадина ҳаққи бурдани силоҳро надоштанд. аз фоҷиаи Уҳуд 1 сол сипарӣ шуд. саҳобаҳо ба ҷанги нав дар Бадр ба шиддат омода буданд. ман мӯътақидам ки маҳз ҳамин сафар поёни соли сахту пур аз имтиҳону мусибатҳоро ташкил дод. соле ки дар он душманон умед доштанд ки метавонанд аз вазъи душвори мусалмонон истифода карда онҳоро шикаст диҳанд. فيها آخرون أن الدولة الإسلامية قد ضعفت وبدأوا يتجرؤون عليها. السلام عليكم ورحمة الله. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.